парвозҳое ки маҳкам буд ба 11 фурудгоҳуш 480 донаи дига билет мондагӣ. Агар ки пула пардохт накардӣ, метавонанд ки запретна виздат кунанд. Дорӯҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо барои шумо. Эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард. Дорӯҳои табиӣ барои фарбеҳ ва хароб кардан. Дорӯҳо барои дарди миён ва нест кардани варамиҳо. Инчунин дорӯҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин ҳиҷома кардан. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. Рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, дар видео лайк мондана фаромӯш накунед ва то охирша бо диққат тамошо кунед. Чӣ хеле ки медонед, айни ҳол дар 11 фурудгоҳи Федератсияи Россия парвозҳоро баста кардагиянд то рӯзи 4 сентябр. Ва дар ҳамин мавзӯъ як хушхабар дорам баҳри шумо. Ҳукумати Федератсияи Россия тасмим гирифт ки баъд аз 4 сентябр парвозҳое ки маҳкам буд ба 11 фурудгоҳуш аз сари нав кушодашон кунад. Аз ҷумла Краснодар, Воронеж, Брянск ва дигар фурудгоҳи шаҳрҳо. Лекин ҳозирам қайд карда гуфтаниям ки ба Краснодар, Воронеж билет нахарен ҳозираш. Ва баъди 4 агар ки кушода шудан, чиптаҳо дар фурӯш ки биромадан, ҳатман видео мекунем ба шумо мефаҳмонем. Ва ин тасмими нави ҳукумати Федератсияи Россия буд ки фурудгоҳҳои басташудагиша аз сари нав барқарор кунад. Тамошобинони азиз, мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Дар ҳамин ҷо як чиза қайд карда мегзарам. Чӣ хеле ки медонед, дар канали ма конкурс рафтаистай 480 донаи дига билет мондагӣ. Нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегирад. Касое ки мехоҳанд билет бихаранд, ин ҳами картаи Сбербанк да метавонанд ки сумтона партоен. Ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. Конкурси мо 33 дона конвертҳои пулӣ приз дорад ки ҳамаш конвертҳои арзанда мебошанд. Агар ба 1000 рубл билет бихарен, 10 дона билетон метиҳем. Чектона метавонед ки дар ин ҳами рақамҳо дар WhatsApp қати номтон роӣ кунед. Рӯзҳои наздик рӯзи финала аниқ мекунем. Билет кам мондагӣ. Як кас нависондаи салом алейкум ака аз шаҳри Панҷакен. Ака, барномаҳои шумо хеле хуб аст. Овозатон хаста набошад. Ҳазор раҳмати калон, зиндаву сарбаланд бошед. Всё нависондаи салом алейкум акаҷон, ма полни документома гум кардагием дар Россия. Ба куҷо муроҷиат кунам? Омадан ма 15 рӯз шидай. Агар ки дар шаҳри Москва бошӣ, ба сафоратхона муроҷиат мекунӣ. Ва агар аз Москва берун бошӣ, ба коркунои консулгарии Ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат мекунӣ. Ва ҳамаи ҳуҷҷатот ки гум шидагӣ боша ва Тоҷикистон омаданӣ бошӣ, то дар ин ҳолат ба воситаи ҳуҷҷати возвращения на родину меоӣ ба ватан. Фирӯз нависондаи салом алейкум акаи Сорбон, Аллоҳ нигаҳбонот боша. Як саволи мада ҷавоб медоден. Агар аз банк қарздор бошем, метавонем ба Тоҷикистон баргардем? Метавонӣ ба Тоҷикистон баргардӣ. Агар ки пула пардохт накардӣ, метавонанд ки запрет навиздат кунанд. Як каси дига нависондаи салом алейкум Сорбон брат, барои чӣ регистратсияра продлид накардесан? Илтимос ҳамин саволат ҷавоб медоден видеои ояндада. ҳозир қариб ки дар бисёре аз шаҳрҳои Федератсияи Россия регистратсия накардесиянд. Сабабша дар якчанд видео пеш ма қайд кардагӣ будам. Яке аз сабабҳош ҳамие ки дар моҳҳои наздик як услугае мебирояд ки ҳар як муҳоҷире ки вориди Федератсияи Россия мешавад, худаш худша регистратсия мекунад. Ва сабаби дигараш ҳамие ки аз ҷониби коркунои милитсия дастгир кардан чандин муҳоҷироро ки ба ҳамин гуна корҳо даст мезадан, ҳуҷҷатҳои фалшивӣ мекардан, дигар корҳо. Ба ҳамин хотир ҳозир барои регистратсия кардан бо эҳтиёт бошен, чунки дар бисёр ҷоҳо накардесиянд, фребтон накунанд. Регистратсияҳои фалшивиро метавонанд ки ба шумо пешниҳод кунанд, баъдан метавонанд шумода проблемаи зиёдӣ кунанд. Дилафрӯз нависондаи салом, ма писарма оварданиям, худам Россиядаям. Бояд давернес ай худам падараш боша, писарам 16 солаи. Падар модар дар Федератсияи Россия бошанд, писар дар Тоҷикистон бошанд, бале ҳатман бояд ки шумо давернес рӯй кунед. Давлат ва Мафтуна нависондаи додарҷон салом, як савол доштам. Бародарам дар шаҳри Чита гражданини Россия шудагӣ. Ман хоҳараш мешавам, метавонам гражданин шавам. Хоҳар ба воситаи бародар гражданство гирифта наметавонад, ё ки бародар ба воситаи бародараш наметавонад гражданство бигирад. Танҳо падар модар ба воситаи фарзандо метавонанд гражданство бигиранд, ё ки фарзандо ба воситаи падар модар метавонанд ки бигиранд. Мисол мегирем, агар ҳозир бародари ту соҳиби шаҳрвандии Россияй, падар модари ту ба воситаи бародарат метавонанд ки шаҳрвандии Россияро бигиранд ва баъдан ҳамаи фарзандо через падар модар метавонанд ки дастрас кунанд шаҳрвандии Россияро.
я Адиноки нависонда. Раҳмат барои иқаз заҳматот браҷон. Зиндаву сарбаланд бошӣ, кӯшиш мекунем ки каме ҳам боша кӯмакмон ба мардум бараса. Файзуллоев нависонда. Ака виезда ягон намуд кушода мешава, илтимос ҷавоб диҳед. дар ҳолате ки агар видварениятон кардагӣ бошанд, дар постановлениyaи ҳамун суд нависондагие ки шумо то муддати 10 шабонарӯз ҳақ доред ки обжаловатса кунед аз болои ҳамун қарори суд. Агар бе асос шуморо виестона маҳкам кардагӣ бошанд, метавонед ки кушода кунед. Вале агар ба асос видваренитон кардагӣ бошанд ё ки депортатсиятон кардагӣ бошанд, ин ягон роҳи кушодан надорад. Далер нависонда. Салом, акаи Сорбон аблава кай сар мешавад? Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз 1 октябр сар мешавад то 27 ноябр. Диловар нависонда. Ака жда дорум, ба праваи тоҷикӣ тракторӣ дар Россия кор карда метавонам ё ки не? Агар категорияҳоша дошта бошен дар дохили ҳамун фирма берун набуроен аз корхона, бале дар ин ҳолат мешавад. Салимов нависонда. Сорбон додар як саволи морам ҷавоб тед. Дар Москва юрист бихонӣ мешавад заочник кунӣ. Дар тамоми ҷо мешавад заочник карда. Фарқ надорад дар Россия ё ки дар Тоҷикистон ё ки дар Европа. Ки ҷоида ки бихонӣ шуъбаи ғоибона карда мешавад. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунам. То барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.